президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар майдончаи назоратии руди обишӯри нерӯгоҳи барқии оби Роғун бо ҷараёни корҳо дар сарбанди ҳимоявӣ шинос шуданд. Сарбанди руди обишӯр бо мақсади пешгирӣ аз хатари селу обхезӣ дар руд ки ҳамасола дар мавсими боронгарӣ ба вуқӯъ меояд бунёд карда шудааст. Сохтмони ин сарбанд аз соли 2010 то соли 2015 идома ёфта то сатҳи 1115 метр ки баландии 60 метрро ташкил медиҳад сохта шуда буд. ҳаҷми бетони дар он давра хобонида шуда 253720 метри мукаабро ташкил медиҳад. зимни шиносоӣ аз ҷараёни корҳо дар сарбанди ҳимоявии руди обишӯр ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки мувофиқи лоиҳа дар соли 2025 сарбанд то сатҳи 1135 метр аз сатҳи баҳр, яъне ба баландии боз 20 метри дигар бунёд гардид. ҳаҷми лоиҳавии бетони хобонида шуда ба ин баландии 31181 метри мукаабро дар бар мегирад. лоиҳаи бозсозии селбанди оби шӯр яке аз лоиҳаҳои муҳими сохтмони минтақа ба шумор меравад, ки бо ҳадафи баланд бардоштани сатҳи амният, назорати обхезиҳо ва беҳтарсозии зерсохторҳои муҳофизатӣ амалӣ карда мешавад. аз оғози лоиҳа то имрӯз бо такя ва кӯшиши пайвастаи дастаи иҷроия, пуштибонии фармоишгар ва идоракунии дурусти захираҳо мо тавонистем дар муддати 4 моҳ ба пешрафти ҷисмонӣ зиёда аз 90% ноил гардем. дар ин муддат зиёда аз 30 000 метри мукааб корҳои бетонӣ бо сифати хуб иҷро гардид, ки худ нишонаи барномарезии дақиқ, ҳамоҳангии гурӯҳҳо ва истифодаи таҷҳизоту техникаҳои мувофиқ мебошад. ёдовар мешавем ки сарбанди ҳимоявии оби шӯр дар масофаи 1500 метр болотар аз соҳили дарё дар баромадгоҳи нақбҳои обпартои нерӯгоҳ сохта шудааст. бунёди он вуруди сангҳои гаронвазн ва регуллой ба нақбҳои обпартои нерӯгоҳро пешгирӣ намуда ба таъмини фаъолияти муназзами иншооти аср нерӯгоҳи барқии оби Роғун мусоидати фаъол менамояд. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бо мақсади бунёди иншооти нави ҳимоявӣ дар шохобҳои болоии оби шӯр мутахассисон корҳои омӯзиширо анҷом доданд. дар сурати муайян намудани минтақаҳои мувофиқ аз ҷониби ширкатҳои ватании сохтмони иншооти иловагии ҳимоявӣ оғоз мегардад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин таъкид намуданд ки иҷрои босифати корҳо дар ҳама мавзеъҳои нерӯгоҳ касбият, масъулият ва садоқати воқеӣ ба миллату давлатро талаб мекунад. Роғун на танҳо як иншооти бузурги энергетикӣ, балки рамзи иттиҳоду созандагии миллӣ аст. Роғун мактаби ҷавонмардонест ки зери роҳбарӣ ва таваҷҷӯҳи доимии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо муҳаббати бузург ба ватан кор мекунанд. ҳар як мутахассис ва ҳар як бинокор медонад ки заҳмати ӯ ҷузъи таърихи навини Тоҷикистон мешавад.